ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. дар студия Дилафрӯз Комилзода. аз 12 то 15 соли ҷорӣ раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода бо сафари корӣ дар ҷумҳурии Туркия қарор дошт. гузориши хабарнигорони мо дар ҳамин бора таҳия шудааст. дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии Туркия, раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода бо президенти ҷумҳурии Туркия Реҷеп Таyyip Эрдоғон мулоқот намуд. бо истифода аз ин фурсат салому паёми бародари шумо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро, ки ҳамеша хоҳони таҳкиму тавсеаи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд миёни кишварҳоямон бар асоси усули ҳусни тафоҳум ҳастанд, ба шумо ҷаноби олӣ мерасонам, гуфт дар оғози мулоқот Маҳмад Тоир Зокирзода. Тоҷикистон омодагии хешро барои тавсеаи ҳамкории мутақобилан судманд дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, тандурустӣ, сармоягузорӣ, кишоварзӣ ва рушду беҳсозии зерсохторҳои нақлиётию энергетикӣ дорои аҳамияти минтақавӣ изҳор медорад. Маҳмад Тоир Зокирзода ҳамчунин иброз намуд, ки ҳоло заминаи ҳуқуқии муносибатҳои моро тақрибан 70 санади ҳамкорӣ ташкил медиҳанд, ки бар нафъи мардумонамон хидмат доранд. Сармоягузорӣ дар бахшҳои воқеии иқтисодиёти Тоҷикистон ва таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ дар авлавияти ҳамкории Тоҷикистону Туркия қарор дорад. имрӯз бо сармоягузории муштарак ва ё танҳо туркӣ дар қаламрави Тоҷикистон зиёда аз 90 корхона дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиёт фаъолият менамоянд, гуфт дар интиҳо Маҳмад Тоир Зокирзода. Маҳмад Тоир Зокирзода ҳамчунин бо раиси маҷлиси бузурги миллии Туркия Мустафо Шентоп мулоқот намуда масъалаи тақвияти ҳамкории байнипарлумониро мавриди баррасӣ қарор дод. дар ҷараёни ин мулоқот Маҳмад Тоир Зокирзода иброз намуд, ки соли оянда мо 30-умин солгарди барқарории робитаҳои дипломатӣ миёни Тоҷикистон ва Туркияро, ки ҳоло дар марҳилаи муҳими таърихӣ қарор доранд, ҷашн мегирем. Тоҷикистон Туркияро шарики боэътимоди худ медонад ва омода аст бо Туркия дар хусуси таҷлили 30-умин солгарди барқарорсозии робитаҳои дипломатӣ, ки ҳамчун фурсати муносиб барои тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои мухталиф аст, ҳамкорӣ намояд. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода дар анҷоми мулоқот бо раиси маҷлиси бузурги миллии Туркия Мустафо Шентоп протокол оид ба ҳамкории байнипарламентӣ миёни маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси бузурги миллии Туркияро ба имзо расониданд. зимнан ба имзо расонидани протоколи мазкур таъкид карда шуд, ки имрӯз маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси бузурги миллии Туркия ба рушди муносибатҳои анъанавии дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкорӣ миёни халқҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Туркия аҳамияти махсус медиҳанд. Маҳмад Тоир Зокирзода дар доираи ин сафар бо вазири корҳои хориҷии Туркия Мавлуд Човушоғлу мулоқот кард. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои ҳамкории ду кишвар дар ҳамаи соҳаҳо мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Маҳмад Тоир Зокирзода иброз дошт, ки мо аз саҳм ва талошҳои муҳтарами шумо ҷаноби вазир дар пешбурди ҳамкории дӯстонаи Тоҷикистону Туркия, ки аз қаъри таърих реша мегиранд, изҳори сипос менамоем. дар муносибатҳои байнидавлатии мо фазои мусоиди эътимод, заминаи зарурии сиёсию ҳуқуқӣ ва василаҳои таъмини ҳамкориҳои мутақобилан судманд фароҳам оварда шудааст. мо аз ин сатҳи ҳамкорӣ изҳори қаноатмандӣ намуда омодаем, ки баҳри таҳкиму густариши бештари муносибатҳои байни кишварҳоямон талошҳои муштарак ба харҷ диҳем. дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии Туркия аъзои гурӯҳи дӯстии маҷлиси намояндагон бо роҳбари гурӯҳи дӯстии байнипарлумонии Туркия Тоҷикистон Аҳмед Узер мулоқот намуд. зимни мулоқот ҷонибҳо ба зарурати афзоишҳои тамосҳо, сафарҳои ҳайатҳои парлумонӣ ба кишварҳои ҳамдигар ва табодули таҷриба дар ин самт таъкид намуданд. тарафҳо ҳамзамон нақши гурӯҳҳои дӯстии байнипарлумонии ду кишварро дар раванди ҳамкории байнипарлумонӣ ва ба таври умум ҳамкории байнипарлумониро ба сифати омили муҳими густариши минбаъдаи ҳамкории гуногунҷанба миёни Тоҷикистон ва Туркия назаррас арзёбӣ намуданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии кумитаи иҷроияи фонди байналмилалии наҷоти арал баргузор шуд. дар кори ин тадбир ҳамчунин шарикони рушд низ иштироку суханронӣ карданд. гузориш дар ин хусус.
ҷаласаи шурӯи ҳамоҳангсозии кумитаи иҷроияи фонди байналмилалии наҷоти арал ҳамроҳии шарикони рушд бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Усмоналӣ Усмонзода баргузор шуд ва дар кори ин тадбир ҳамчунин намояндагони сохторҳои дахлдори давлатҳои мухталиф аз ҷумла Туркманистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ба таври ҳузуриву маҷозӣ иштирок карданд. Ҳадафи асосии ин тадбир муаррифии барномаи нав ва ҳамоҳангсозии tashabbusҳо ҷиҳати равнақ додани ҳамкориҳои минбаъда маънӣ дод гардид. Гуфта шуд ки Тоҷикистон соли 2020 раиси ин фонди байналмилалиро ба ӯҳда гирифт ва дар ин давра ӯҳдадорӣ ва вазифаҳоеро ки дошт ҳамаҷониба иҷро намуд. Аз ҷумла дар кишвари мо як зумра вохӯрию чорабниҳо баргузор карда шуд ки ҷаласаи имрӯза идомаи мантиқии тадбирҳои қаблиянд. Иброз гардид ки қабули барномаи нав барои беҳсозии фазои ҳамкорӣ, ҷалби бештари сармоя ва амалисозии тарҳҳои муштарак бо шарикони рушд ҷиҳати беҳсозии фазои экологӣ дар Осиёи марказӣ равона гардида, ин тарҳ бо иштироки доираи васеъи коршиносон, масъулини сохторҳои давлатӣ таҳияво барои қабул пешниҳод гардидааст. Зимни ин тадбир ҳамчунин иштирокчиён аз ҳадафҳои минбаъда, аз байн бурдани бархе аз монеаву камбудиҳо ҳангоми амалишавии тарҳҳо ва баланд бардоштани сифати ҳамкориҳо изҳори назар карданд. ҷаласаи имрӯзаи шӯрои ҳамоҳангсозии майдони мусоид барои андешаронии озоду пешниҳод намудани таклиф ва роҳандозии гуфтушунидҳои минбаъда маънӣ дод карда шуд. тавре қаблан хабар дода будем, дар доираи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ аз 18 то 23 октябри соли 2021 дар машқгоҳҳои низомии ҳарбмайдон ва ҳомиёни ҳудуди гарнизони Хатлон машқҳои муштараки махсуси васеъи ҳарбӣ таҳти унвони ҷустуҷӯ, эшалон ва ҳамоҳангӣ 2021 баргузор мегардад ки дар он 4000 нафар низомиёни қувваҳои мусаллаҳи кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ширкат менамоянд. дар ин хусус таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкасбонамон аз маркази матбуоти вазорати мудофиаи мамлакат. барои маълумот хотиррасон мекунем ки баҳри иштирок дар азмоиши муштараки васеъи ҳарбӣ теъдоди муайяни ҳайати низомиёни қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларусия, Қазоқистону Қирғизистон ва Федератсияи Россия тавассути марзҳои заминию фазоии кишвар ва мусаллаҳу муҷаҳҳаз бо техникаву лавозимоти ҷангӣ ба машқҳо пешбинӣ гардида, аз санаи 14 то 16 октябри соли равон вориди Тоҷикистон шуданд. машқҳои муштараки махсуси васеъи низомии кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ таҳти унвони ҷустуҷӯ, эшалон ва ҳамоҳангӣ 2021 дар чанд марҳила ташкилу бароҳ монда шуда, иштирокчиёни нерӯҳои мусаллаҳи кишварҳои аъзо як қатор унсурҳои зидди террористиро амалан коркарду таҳризӣ менамоянд. дар ин радиф ҳайати низомиёни қувваҳои мусаллаҳи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баъди вориди Тоҷикистон шудан аллакай бо густурдани хаймаҳои зист ва ташкили дигар шароитҳои зарурии хизматию маишӣ дар машқгоҳи низомии ҳарбмайдон қароргоҳи муваққатӣ бунёд намуда онро ба майдони шартии ҷанг табдил доданд. баъд аз будубош ҳайати нерӯҳои мусаллаҳи таъиншуда қабл аз шурӯъ намудан ба коркарди марҳилаҳои машқҳо ва амалан татбиқ намудани матлаби ба унсурҳои зидди террористӣ пешбинӣ гардида дар майдони ҳудуди машқгоҳи низомии ҳарбмайдон саф оростанд ва чун анъана бо садои сурудҳои миллӣ ва дар як вақт бо бардоштани парчамҳои давлатӣ ба размоиши муштараки васеъи низомӣ оғози расмӣ бахшиданд. дар маросими ифтитоҳи машқҳои муштараки низомӣ намояндагони қувваҳои мусаллаҳи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар назди иштироккунандагони ин размоиши васеъи ҳарбӣ баромад намуда доир ба ҳадафу моҳияти баргузор намудани унсурҳои зидди террористӣ матлабу марҳилаҳои ба он пешбинӣ гардида изҳори андеша карданд ва баҳри бомафоқона ва дар ҳамоҳангӣ коркарду таҳризӣ намудани тамринҳои муштараки низомӣ ба ҳайати нерӯҳои мусаллаҳи дар машқҳо ширкаткунандаи кишварҳои узви ин созмон барору камёбиҳоро таманно карданд. баъд аз анҷоми бахши расмӣ ё худ оғоз бахшидани машқҳои муштараки васеъи махсуси ҳарбӣ дар майдони сафъорои машқгоҳи ҳарбмайдон гузашти низомии ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ доир гардид.
طبق نقشه و موافق به مطلب مشق‌ها در برابر اشتراک 4000 نفر هیئت شخصی، اینچنین در این رزمایش مشترک مخصوصی وسیع نظامی، چرخبال‌های می-8 می-24 هواپیماهای هجوم کننده، محاربوی و ضربه‌زن، بمب انداز و قیر کننده، زیاده از 500 عدد تکنیک‌های وزنین زیره‌پوش حربی، واسطه‌های گوناگون ارتلری، مقدار زیادی تکنیک‌های اتومبیلی، سلاح و مهمات مختلف حاضر زمان حربی و دیگر لوازمات مخصوص نظامی در آن استفاده می‌شوند. عین حال هیئت تعیین شده جزو تام‌های قوه‌های مسلح کشورهای عضو سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی از روی موضوع و مطلبی به مشق‌های وسیع نظامی پیش بینی گردیده به دور نهایی این رزمایش وسیع نظامی آمادگی همه‌جانبه می‌گیرند. در برابر برگزاری مشق‌های مشترک وسیع نظامی کشورهای عضو سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی، اینچنین در مشق‌های حربی حامیان حدود شهر کولاب نیز در یک وقت تمرین‌های حربی تاجیکستان و روسیه نیز ادامه دارند. با همین ترتیب دور نهایی مشق‌های مشترک جستجو، اشلان و هماهنگی 2021 23 اکتبر سال روان در مشقگاه نظامی حرب میدان به نقشه گرفته شده. رزمایش دو جانبه تاجیکستان و روسیه باشد روز 22 اکتبر در مشقگاه حربی حامیان جنبست و نتیجه گیری کرده می شوند. дар замони истиқлол иди меҳргон баробари дигар маросиму суннатҳои миллии мо умри дубора пайдо карда таҷлили ҳарсолаи он ба ҳукми анъана даромад ва дар радифи ҷашнҳои миллиамон ба қонунгузории мамлакат ворид гардид. мояи ифтихори ҳар яки мост ки ба шарофати соҳиби истиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо иҳьё гардида арҷгузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар мешавад. дирӯз кишоварзони мамлакат дар боғи фарҳангию фароғатии ба номи абулқосим фирдавсии шаҳри душанбе иди меҳргонро бо оростани манора ва ороиши махсус аз навъҳои гуногуни зироат, меваву сабзавот ва полезиҳо ки бо меҳнати ҳалоли худ давоми сол ҷамъоварӣ намуданд таҷлил намуданд. ҳамчунин дар ин рӯз фестивалҳои намоиш ва фурӯши асал, маҳсулот ва техникаи кишоварзӣ, шолӣ ва биринҷ низ гузаронида шуданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дар мамлакат бо мақсади тарғиби рушди маҳсулоти кишоварзӣ, муаррифии дастранҷи деҳқон, эҳьё намудани анъанаҳои парвариши маҳсулотҳои кишоварзӣ иди меҳргон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. ин навбат тадбири мазкур дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсии пойтахт роҳандозӣ шуда дар саҳни ҷашнгоҳ деҳқонони мамлакат аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ дастранҷи худ маҳсулоти тозаи кишоварзӣ аз қабили навъҳои гуногуни зироат, сабзавот ва меваҷудро бо нархҳои дастрас пешниҳоди иштирокдорон намуданд. امروز چنانه که واقف هستیم در جمهوری ما عید مهرگان یعنی عید دهقان جشن گرفته ایستاده است. ما هم در قطار دیگر خواجگی های کشورمان در اینجا اشتراک داریم و از نام شهر اسفره یعنی خواجگی ما هم تخمه های با صفت شالی گندم را نمایش داده ایستادیم. خواجگی ما در برابر دیگر خواجگی ها یکی از خواجگی های کلانترین شهر اسفره می باشد و ما در مرز کشتی شالی با مساحت 74 گکتار امسال کشت کرده بودیم و نوبسته از باد و هوایی که امسال آمد البته دهقانان ما حاصل خوب به دست آوردن و خواجگی ما البته تصمیم گرفته است که برای بلند برداشتن حاصلناکی و برای تامین نمودن امنیت عضوقواری کشورمان سهم خودش را گذارد. дар ин макон ҳамчунин аз ҷониби беҳтарин кадбонуҳои мамлакат хӯрокҳои миллӣ омода гардида ҳунармандони мардумӣ осори дасти хешро манзури сокинон ва меҳмонони пойтахт гардониданд. агар қисмати ҷашнгоҳ аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ иборат буд, қисмати асосии онро намоиши техникаю мошинолоти кишоварзӣ ташкил медод. даҳо адад техникаҳои гаронарзишу пуриқтидори кишоварзӣ ки муосиртарин ба ҳисоб мераванд аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии тоҷик агрализинг пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. боиси хушнудӣ است که امروز هدف‌های سازنده پیشوای معظم ملت در بابت هدف‌های چهارم ملی امان یعنی صنعت کنونی با سرعت کشور در حال رشد است و امروز ما متخصصان کارخانه واحد دولتی جمهوری تاجیک اگرالیزینگ یک چند نمود تکنیکا و تجهیزات سمت کشاورزی را به نمایشگاه گذاشتیم که یکی از گوشه‌های اساسی این جشن نیز به حساب می‌رود، زیرا به همگان معلوم است که عید مهرگان عید کشاورزان است، عید جمع‌آوری حاصل است و ما امروز تکنیکا و تجهیزات های معاصر را به معرض تماشا گذاشتیم، زیرا در این جشن امروز همه دهقانان و کشاورزان کشور حضور دارند
دارند و می توانند که با نرخ دسترس و قرض درازمدت این تکنیک‌ها را دسترس نمایند. قابل و ذکر است که در شورابینی نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت مملکت، رهبری وزارت کشاورزی و دیگر نمایندگان از اداره و تشکیلات و مؤسسه و کارخانه‌های شهر و ناحیه‌های کشور اشتراک نمودند. ضمن بازدید از نمایشگاه حاضرین جشن مهرگان را عید پاکیزگی و فراوان حاصلی، رزق و روزی مردم، خانه پرناز و نعمت، قناعتمندی و نشاط ارزیابی کرده تجلیل پرشکوهی آن را بشارت روزگار با سعادت نامیدند. اجدادان ما از گذشته تا با امروز جشن مهرگان همیشه جشن میگیرند. ما همیشه کوشش با آن میدهیم که تمام ناز و نعمت هایی که از زمین سرزراعت جمهوری تاجیکستان پرورش کرده می شود نمایش دهیم و در این روز همه مردم باید لباس های تازه پوشند، لباس های آزاده باشد و همه از این جشن آن نعمت هایی که در جمهوری تاجیکستان استحصال کرده می شوند از آن همیشه برخوردار باشند. در قسمت دومی چورابینی حاضرین سخنرانی کردند، نقش پیشوای معظم ملت را در احیای این جشن بزرگ ملی نیک معنی داد نمودند. تاکید گردید که مهرگان به مانند نوروز تجسمگر سنت های نیک انسانی است که فیض و برکت خون پرنعمت کشاورزان را انعکاس می نماید. از این رو جشن مذکور هر سال با شکوه و شامت خاصه در مملکت تجلیل کرده می شود. در فرآورد بهترین ها در نامینیسیون های مختلف معین گردیده با تحفه و سپاسنامه های وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان قدردانی گردیدند. مهرگان در فرهنگ و تمدن خلق تاجیک جایگاهی خاصه دارد. گذشتگان ما انعنه و سنت‌های آن را در خاطره تاریخی خویش چون دوری گرانبهای معنوی حفظ کرده تا به نسل‌های امروزه رسانیدند. در شهر و ناحیه‌های مملکت هم این سنت اجدادی با رعایت آیین‌های باستانیش با جلب کشاورزان و برزگران تجلیل کرده شد. تفصیلات بیشتر در این خصوص. مهرگон иди ҳосил, иди фархундаи миллии мардуми тоҷик мебошад. ҳамчунин ҷашни меҳргон иртиботи мардум ба замин ва ҷамъоварии ҳосили дастранҷи марди деҳқон ба ҳисоб меравад. гузаштагони бо фарҳангамон санаи 15 меҳрмоҳро рӯзи меҳр меномиданд ва одатан ҷашни меҳргон дар ҳамин рӯз таҷлил мешуд. бояд гуфт ки таҷлили иди касбии кишоварзон меҳргон бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар умри дубора пайдо намуда аз 5 августи соли 2009 инҷониб дар тамоми гӯшаву канори кишварамон бо шукӯҳу шаҳомати тоза таҷлил мегардад. дар донишгоҳи давлатии данғара меҳргон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ оғоз гардид. дар ин рӯз донишҷону устодони факултаи аграрӣ ва амнияти озуқаворӣ намунаи маҳсулоти кишоварзӣ ки қисми зиёдаш дар заминҳои таҷрибавии донишгоҳ истеҳсол гардидааст ба маърази тамошо гузоштанд. меҳргон ин меҳр, садоқат, самимият, дӯстӣ ва бахту саодати зиндагиро аз ҳар як инсон талаб мекунад ва ҳамин маъноро дорад. меҳргон на танҳо иди ҷамъоварии ҳосил, балки меҳр доштан ба ватан, меҳр доштан ба дӯстон, меҳр доштан ба замин, ба ин сарзамин, ба ин табиат, меҳр доштан ба дӯстону яъне наздиконро низ ифода мекунад. ҷорӣ намудани илм дар истеҳсолот ва истифода аз фановариҳои нави соҳаи аграрӣ, омӯзгорони донишгоҳ намунаи асарҳои илмӣ тадқиқотӣ вобаста ба рушди соҳаи кишоварзиро низ ба намоиш гузоштанд. иброз гардид ки факултаи аграрӣ ва амнияти озуқавории донишгоҳ дар омода намудани мутахассисони соҳаи кишоварзии мамлакат ҳиссаи арзанда доранд. зироатҳои асосие ки бештар дар деҳот парвариш карда мешавад ва халқ ниёз ба он дорад, мо рӯи чоп баровардем. дар инҷа дар асоси таҷрибаҳои пешқадамони истеҳсолот аз рӯи адабиётҳои истифодашудае ки дигар олимони соҳавӣ кор карданд ва ҳамчунин аз таҷрибаҳои илмии худ дар инҷо рӯи чоп баровардем ки рӯзҳои наздик пурра дастраси мутолиакунандагон мегардад. дар мавсими ҷамъоварии ҳосили меҳнати марди деҳқон фаро расидани иди меҳргон басорамзӣ буда, ҳамчун иди касбии кишоварзон ба ҳукми анъана даромадани таҷлили расмии ҷашнвораи мазкур далели он аст ки миллати кӯҳанбунёди мо дар партави сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯ ба арзишҳои гузаштаи фарҳангии хеш оварданд ва эҳёи онҳоро вазифаи бошарафи худ медонанд. таҷлили ҷашни меҳргон дар ноҳияи тоҷикобод бо шукӯҳ шаҳомати хоса баргузор гардид. кишоварзони ноҳия намунаи маҳсулотҳои кишоварзии ҳосилғондошта ва катбонувон ва дигар занони ҳунарманди ноҳия намудҳои таомҳои миллиро ба маърази тамошо гузоштанд. намояндагони мақомоти иҷроия аз намоиши маҳсулотҳои кишоварзӣ дидан намуданд. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроия мардуми ноҳияро бо ин ҷашни аҷдодӣ ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ дубора эҳё гардид табрик намуданд.
خوشبختانه روز به روز دستاوردهای دهقانان ناحیه بیشتر گردیده آنها با مهنت پرمحصول خویش بازارهای جمهوری را با محصولات باصفت تامین می‌نمایند. تجلیل این عید باشکوه در زمان شوروی از بین رفته بود و در دوره صاحب استقلالی محض با تشبث پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان برابر دیگر جشنواره‌ها مهرگان نیز از نو احیا گردید و همه ساله در مملکت باشکوه خاصه تجلیل کرده می‌شود. دهقانان ناحیه توشک‌آباد تصمیم گرفتند که در عید مهرگان عید عسل و فستیوال نمایش محصولات کشاورزی محصول استحصال کرده خود را با نمایش گذارند. کشاورزان ناحیه توشک‌آباد در اساس دورنامه پیشنهاد شده با مقدار 858 گکتار کارتوش کش گذراندند که حالا باشد حاصلی خوب به دست آوردند. حاصلناکی نسبت سال گذشته زیاد است که تصمیم گرفتند که در تامین امنیت یازقواری سهم خود گذارند. جشن مهرگان تجسمگر سنت‌های نیک انسانی بوده فیض و برکت خوان پرنعمت کشاورزان را با شکوه و شهامت خاصه انعکاس می‌نماید. در پایان چهاربین برنامه آماده نموده هنرمندان شعبه فرهنگ ناحیه پیشکش حاضرین گردانیده شد. با مقصد آموزش عمیق تاریخ پرافتخار خلق تاجیک در اساس دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کتاب تاجیکان علامه باباجان غفورов چاپ گردیده در سال تجلیل از جشن 30 سالگی استقلال دولتی از نام سروری دولت به هر عائله مملکت تقدیم گردیده ایستاده است. اینک این تحفه بی‌بها و گران ارزش به دست ساکنان ناحیه خراسان ولایت ختلان هم رسید. گزارش همکاران ما ادامه بخش همین موضوع است. در پیام امساله خود اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ابراز نموده بودند که به خاطر بلند برداشتن حس خودشناسی جامعه و آگاهی مردم از تاریخ و تمدن ملت خویش کتاب تاجیکان علامه باباجان غفورov از حساب فوند ذخیروی پرزیدنت کشور بازنشر گردیده به هر خانواده‌های تاجیکستان رایگان تقدیم کرده می شود. همزمان تاکید گردید که تا امروز صدها هزار نسخه کتاب تاجیکان به ساکنان و شهر و ناحیه‌های کشورمان دسترس کرده شده است، چون دیگر منطقه‌های کشور ناحیه خراسان نیز از این گنج بی‌بها برخوردار گردیدند. کاروان توفه تاجیکانی علامه باباجان غفورov به هر یک عائله ناحیه خراسان دسترسی می‌گردد. کتاب تاجیکانی باباجان غفورov شناسنامه ملت میباشد. هر یک فرد وطن دوست باید از تاریخ گذشته اجداد خود آگاه باشند. آموختن این کتاب علل خصوص به نسل جوان آگاهی از تاریخ گذشته اجداد تاجیکان می باشد که هر یک فرد وطن دوست باید آگاه از این کتاب باشد. الکی از روز اول قبول کتاب تاجیکان مسئولین ساحه کتابداری این اثر گرانبها را به جماعت‌های شهرک و دهات حدود ناحیه تقسیمات نمودند. ساکنان کسب و کار گوناگون با خوشنودی از این تحفه گرانبها مینتداری خود را به سرور کشور اظهار داشته مطالعه کتاب تاجیکان را مهمترین وسیله بلند برداشتن حس وطنداری و وطندوستی ساکنان و تربیت جوانان در روحیه میهندوستی و ارزگذاری به ارزش‌های مقدس ملت و دولتداری می‌شمارند. تحفه خاطرمان است که برای هر یک مردم ضرور است. من باوری کامل دارم که مردم ناحیه خراسان با یک دل خرسند روحیه شاد این تحفه را دسترس می نمایند. تاریخ 6000 ساله خلق تاجیک را پورا از بر می نمایند، چون که این کتاب بزرگ علامه غفورov به همگان دسترس نبود. محض با شرافت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت این تحفه دسترسی مردم گردیده ایستاده است. ما به نهایت منتدار هستیم از جناب عالی که چنین یک تحفه بی‌بها را به مردم ارزانی داشتند و در جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به مردم دسترس گردانیدند. مورد ذکر است که قهرمان ملت تاجیک خادم دولتی سیاسی علامه باباجان غفورov کتاب تاجیکان خود را در سال و زمان نوشته و به نشر رسانده بود که آینده تاریخ و تمدن و فرهنگ و ملت تاجیک مورد بررسی کشورهای منطقه بود. محض بعد به تب رسیدن این کتاب دانشمند معروف باباجان غفورov در مسائل بحثی سرزمین‌های مربوط به خلق تاجیک نقطه گذاشت. نتیجه چنین تشبس‌های رهبریت عالی مملکت است که امروز در جامعه جهانی تاجیکان را همچون ملتی در گذشته صاحب دولت و تمدن آفر شناخته و اعتراف می‌کنند.
дар муассисаҳои таълимии ноҳияи восеъ бошад таҳти унвони тоҷикон китоби рӯймизии хонадон машғулиятҳои тарбиявӣ ба роҳ монда шуда дар назди мактабҳо тасмими ташкили осорхонаҳои таърихӣ кишваршиносӣ ба нақша гирифта шудааст. Ин тадбир дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба хотири 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва арҷгузорӣ ба асари гаронарзиши таърихӣ китоби тоҷикони аллома Бобоҷон Ғафуров рӯй даст гирифта шудааст. ҷузъиёти бештар дар гузориши Хоҷа Назриев манзуратон мегардад. تا جاویدان قصر بنیادی سعادتمندی است. арзигул комилова муаллими фанни таърих бахшида ба 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар синни 65-солагӣ шеъри шоир Сафар Давлат дар мавзӯи истиқлолро аз ёд намуда назди шогирдонаш онро бо самимият ва бо эҳсоси баланди ватандорӣ қироат менамояд. бо ҳамин мисраҳои шеърӣ машғулияти тарбиявиро бо шогирдонаш дар мавзӯи китоби тоҷикон китоби рӯймизии Моаз оғоз кард. муаллим дар ин дарс аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон эҳтироми арзишҳои миллӣ сухан карда аз хонандагон даъват ба амал оварданд ки ба қадри ин сарзамини аҷдодӣ расанд. китоби тоҷиконро варақ гардонида бо таърихи пурифтихори халқи тоҷик аз наздик ошно гарданд. арзигул комилова аз он хурсанд аст ки аз номи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон китоби тоҷикон ба ҳар як оила тақдим карда шуд. کتابی تاجیکان را بر تاجیکان داده امروز فروزان علم و عرفان می شود از نور دیدار. بله امروز با تشبث با دستگیری پیگیرانه سروری دولت ما رشد معارف نه اینکه رشد معارف همین ساحه ها در پیشروی و در نشأ و نما نمودارند و چون یک اقدام فرح بخش یک تحفه گرانبهای به هر یک خاندانی تاجیک کتابی تاجیکان کتابی علامه باباجان غفورов را تحفه بی‌نظیری نمود و این به هر یک خاندان به هر یک فرد تاجیک را وادار می سازد که از فرهنگ کهن بنیاد خود از تاریخ تمدن‌سازی تاجیکان بهره‌مند باشد. деҳаи Гулобод дар ҷамоати деҳоти ба номи Абдиавазови ноҳияи восеъ бо мавзеи таърихии ёдгорӣ Манзартепа маъруф мебошад. ин зарфҳои кулолӣ бо зиёфҳо аз ҳамон мавзеъ мебошанд. бо иқдоми муаллима Арзигул Комилова барои ташкили осорхона дар мактаб ҷамъоварӣ гардиданд. дар ноҳияи восеъ ба мисли муаллимаи Арзигул дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 дар деҳаи Гулистон дар осорхонаи кишваршиносии муассиса бо роҳбарии муаллими фанни таърих Илҳом Ҳусайнов ва аъзоёни маҳфили кишваршиносӣ ва бостоншиносони ҷавон зиёда аз 600 нигораҳои таърихӣ гирдоварда шуданд ки онҳо давраҳои гуногуни таърихи халқи тоҷикро дар бар мегиранд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилооти Навид. дар донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб имсол боз як факултаи нав кушода шуд ки дар он беш аз 700 нафар донишҷӯ аз рӯи яки 15 ихтисос таълим мегиранд. Факултаи интеллекти сунъӣ ва таҳсилоти фосилавӣ бо дастгирии Вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб дар ҳамкорӣ бо донишгоҳу донишкадаҳои Федератсияи Россия фаъол гардид. баъди ба даст овардани истиқлолият Тоҷикистонро аксари кишварҳои олам ба расмият шинохтанд ва ҳамкориҳои ҳамаҷониба ба роҳ монда шуд. дар ин замина ҳамкориҳо дар соҳаи маориф хуб густариш ёфта, ҳазорон нафар донишҷӯёни тоҷик имкони дар хориҷи мамлакат таҳсил намуданро пайдо карданд. ҳамзамон донишҷӯён аз хориҷи кишвар низ дар донишгоҳу донишкадаҳои Тоҷикистон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. дар доираи ҳамкориҳои донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб бо донишгоҳҳои Россия имкон фароҳам омад ки ихтисосҳои нав ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ роҳандозӣ гардида мутахассис омода карда шавад. дар заминаи ҳамкориҳои байналмилалӣ дар донишгоҳи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб факултети муштараки тоҷики русиягӣ амал мекунад ки якчанд ихтисосҳои нав имсол дар соли таҳсили нав ба роҳ монда истодаем ки вобаста ба тайёр кардани мутахассисони рақобатпазири бозори меҳнат ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат мебошанд ва
имрӯз ҳамкориҳои донишкадаи технология ва инженерии дар шаҳри Кӯлоб бо донишгоҳу донишкадаҳои Федератсияи Олӣ дар сатҳи зарурӣ аст. бо дастгирии вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб дар ҳамкорӣ бо донишгоҳу донишкадаҳои Федератсияи Россия як факултаи нав интеллекти сунъӣ ва таҳсилоти фосилавӣ кушода шуд. Факултаи мазкур бо муосиртарин техника ва таҷҳизоти лозима муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар донишкада аллакай аз рӯи 15 ихтисос дар ҳамин факултаи номбурда кору фаъолият карда истодааст ки ин албатта боиси хурсандист ки мо метавонем мутахассисони ҳирфаии худро дар ин доираи барномаҳо ҷо кунем. Албатта имрӯз бо барномаҳое ки хориҷӣ ки бо мо ҳамкориҳо доранд барои мо таҷҳизотҳои наве ки дар донишкада ворид шудин албатта компютерҳои замонавӣ ҳастанд ки бо бисёр як манбаъҳои додаҳои калон ҳастанд ки ин имконият метавонад барои мо дар сохтани баъзе маълумотҳо ва дигар ҳамкориҳое ки барои мо имконпазир мешавад албатта мо метавонем бо ин восита кор кунем ва мутахассисони худро мисол аз давлатҳои Россия омада дар ин ҷо мақсад бо мо кору фаъолият мекунанд ва ҳамчунин мо омӯзгорони худро бурда аз он ҷо таҷрибаи хуб мегирем. айни замон дар факултаи навтаъсиси интеллекти сунъӣ ва таҳсилоти фосилавӣ беш аз 700 нафар донишҷӯён таҳсил мекунанд ва мутахассисон аз Федератсияи Россия барои боз ҳам беҳтар гардидани таҳсил дар ин ришта ба ҳамкасбони тоҷикистонии худ кӯмак мерасонанд. Очень отрадно, что Кулебский технический институт открыл такой замечательный факультет, как факультет искусственного интеллекта на базе факультета дистанционного обучения. И я сегодня посмотрел оборудование, оно действительно впечатляет. Искусственный интеллект и компьютерные технологии – это очень растущая отрасль. И многие компании сейчас делают ставку именно на развитие искусственного интеллекта в разных областях. То есть это и медицина, и сельское хозяйство, и промышленность, и планирование производственных процессов. В нашем университете также есть лаборатория искусственного интеллекта, которую мы открыли 2 года назад. У нас есть англоязычная программа Artificial Intelligence, единственная в России. И наши профессора из разных стран мира, из России, Индии, Ирана, Пакистана, Вьетнама, они публикуются в различных авторитетных журналах по этой специальности. Поэтому мы бы хотели организовать совместные конференции с нашими друзьями из Кулеба и направлять на стажировку ребят отсюда, с факультета искусственного интеллекта, к нам туда. Ну и проведение каких-то совместных консилиумов, онлайн-встреч и совместные книжки по искусственному интеллекту – это будущее направление работы. иттилоъ дода шуд ки шурӯъ аз соли оянда донишҷӯёни факултаи интеллекти сунъӣ ва таҳсилоти фосилавӣ метавонанд дар донишгоҳҳои Россия ва дигар донишгоҳҳои хориҷи мамлакат тариқи фосилавӣ таҳсили хешро идома диҳанд. ширинҷон сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. меваҳои шаҳрбори тоҷикистон аз ҷумлаи маҳсулоти содиротиест ки дар хориҷи мамлакат харидорони зиёд дорад. ин шабрӯзҳо дар баробари қонеъсозии талаботи дохили ангурпарварон ба бозорҳои дигар мамлакатҳо низ ҳосили токзорҳоро ба фурӯш бароварда истоданд ки аз ин ҳисоб фоидаи хуб ба даст меоранд. ин раванд дар ноҳияи шаҳри нав айни замон дар авҷ буда содироткунандагон аз сари замин ангури аълосифатро дастрасу барои ба дигар кишварҳо бурдан омода месозанд. гузориши навбатӣ аз таҷрибаи яке аз чунин хоҷагиҳои ноҳия иттилоъ медиҳад. ҳамин ангурҳои хуштаъми тоҷикистон пас аз чанд рӯз дар бозорҳои кишварҳои хориҷ ба фурӯш бароварда мешавад. чанд вақт боз кишоварзон ҳосилро ҷамъовариву барои содирот бандобаст карда истоданд. талабгорон хеле зиёданд. соҳибкорон барои ба хориҷ бурдани ин маҳсулот омодаанд, зеро меваҳои шаҳрбори кишвари мо дар бозорҳои ҷаҳонӣ харидорони зиёд доранд. танҳо як хоҷагӣ деҳқони Самандар 2010 ноҳияи шаҳри нав 10 сол боз то 80% маҳсулоташро ба дигар кишварҳо содирот мекунад. нафароне ки ангурро ба бозорҳо хориҷ мебаранд, аз ҳамин ҷо харидориву бандобаст намуда содирот мекунанд. 7 намуди ангур ҳаст: шоҳон, чилкаки сиёҳ, чилкаки сафед, победа бо ҳусайнӣ. харидоро худашон ҳамҷа мебиёнд. гектараш 10 тонна, 15 тонна ҳар соли ҳар хел метиҳад.
хоҷагӣ 3 гектар заминро барои парвариши ангур истифода мебарад ва ҳамасола бештар аз 50 тонна навъҳои гуногуни ангур ҷамъоварӣ менамояд. Самдорон мегӯянд, ки маҳсулот барои бозорҳои дохилӣ ва ҳам барои харидорони хориҷӣ басандагӣ мекунад. Бештар аз 7 навъи ангур дар ин хоҷагӣ парвариш ёфта ва содирот мешавад, ки ҳар кадомаш дар бозорҳои дигар давлатҳо харидорони худро дорад. ҳамин гуна таҷрибаро қариб аксари хоҷагиҳои ангурпарвари ноҳияи шаҳри нав соҳибанду маҳсулоти ватаниро дар дигар кишварҳо муаррифӣ мекунанд. танҳо як деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳия нисбат ба соли гузашта имсол 200 тонна бештар ангур содирот кардааст ва ин нишондод то охири мавсим майли болоравӣ дорад. мувофиқи маълумоти ҳозира содирот ба хориҷи кишвар 1200 тонна аз он ҷумла ба ҷумҳурии Қазоқистон аз дохили Қазоқистон ба Россия ворид шуда истодааст. Нисбати соли гузашта 200 тонна имсола ба зиёд. имсол ҳосили тогзорҳо пурбору фаровон аст ва бозорҳои мамлакат ҳам таъмин аст. тадбирҳои захирасозӣ ҳам дар ҳолати анҷомёбӣ қарор дорад. аз ин рӯ корҳои содиротӣ зиёдтар авҷ ёфта истодааст. 750 тонна ангур имсол аз шаҳри нав ба дигар кишварҳо аллакай содирот шудааст. дар рӯйхати талабгорони ангури содиротии Тоҷикистон Россия ва Қазоқистон дар ҷойи аввал меистад. амасола то 6000 тонна ангур танҳо аз ноҳияи шаҳри нав ба ин кишварҳо содирот мегардаду ҳоло ҳам нақлиёти пурбори кишоварзон барои содирот кардан омодагӣ дорад. ҳарчанд дар ҷумҳурӣ сол аз сол майдони боғҳои мевадиҳанда васеъ гардонида шуда ҳаҷми истеҳсолот низ рӯ ба афзоиш ниҳодааст, аммо барзгарон бештар ба кишту парвариши ниҳолҳои маҳаллӣ афзалият доданд. ҳамин нуқтаро ба инобат гирифта деҳқонони таҷрибадори ноҳияи Қубодиён нахустин шуда навъҳои гуногуни ниҳолҳои ҳосилхези хориҷиро ворид ва кишт намуда аллакай дар баробари ҷамъоварӣ ва содироти ҳосили он дигар хоҷагидоронро бо ниҳол таъмин карда истоданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо аз ноҳияи Қубодиён. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Қубодиён имрӯз 73 000 гектар заминҳои лалмаву корами обиро ихтиёрӣ намуда бо истифода аз боду ҳавои мусоид ва хоки зархези ҳамин рӯсто дар самтҳои мухталиф фаъолияти худро роҳандозӣ намудааст. гуфтан мумкин аст, ки хоҷагидорон на танҳо дар самти боғдорӣ номвару муваффақ гардиданд, балки дар масъалаи истеҳсолу содироти дигар намуди маҳсулоти ниёзи мардум низ қадамҳои устуворе гузоштанд. қариб ҳозир 4 гектар ба ниҳол кордагим, сояфкан, мевадиҳанда, ороишӣ 300 000 бех парвариш карда истодем. мо бо ин қатора ҳозир кишти такрори чисма кӯрдагим, ба картошка кардагим, сабзӣ кӯрдем, ҳозир пиёз, меваҳо, зардолу, олу содирот кардем Россия ба хиди бозорҳои чида дохилида. дар ин хоҷагӣ аслан қисми бештари заминҳои лалмаву обиро барои кишту нигоҳбини боғҳои мевадиҳанда истифода бурданд, ба монанди бодому зардолу, шафтолу, чормағзи маҳаллӣ ва улуча. аммо бо назардошти обу хоки мусоид ва иқлими гармаш 35 сол инҷониб дар масоҳати беш аз 34 гектар замин ниҳолҳои ҳосилхези навъҳои гуногуни чормағзи амрикоии пеканро роҳандозӣ намуданд. мувофиқи иқлим, мувофиқи чӣ бисёр мувофиқат омадагия дар ҳамҷа, бисёр дарахти серталаб мисли чормағзи хумоно камакак шаклаш дарозтар, равғанокиш беҳад баланд, равғаноки хуб дорад, аз 50-60% боло равғанокиш, бисёр чормағзи ширин навъи дошту, дарахтонаш бисёр сола, бисёр умра, аз 7 солак пас ба ҳосил медарояд. кишту парвариши 14 нави ниҳолҳои хориҷиро дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қабл аз ҳама танҳо боғпарварони касбии ноҳияи Қубодиён дар заминҳои васеъи худ таҷриба намуда, ҳамакнун дар баробари истеҳсолу содироти чормағзи пекан ба хотири дастгирии дигар боғдорони шаҳру навоҳии кишвар ниҳолҳои чормағзи пеканро ба роҳ монданд. дар ҳамин ноҳия беҳад як иқлими хуб катӣ мутобиқ омадагия бисёр навъи хуб аст. баъди ҳосил соли 7-8 камтаракай дарахтои баъди 10 солагиш ҳар ҳосили хуб метиҳад. як дарахт соле ки ҳосили хуб шава, агар зимистон зарараш накунад, то 200-300 килора, то 500 килора яхел дарахти калонаш ҳосилҳои хуб метиҳад. ҳамзамон нафарони зиёди бешуғл аз ҳисоби заминҳои муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳия ҳамчун иҷоракор бо қидаҳои гуногун ҳаҷми замин таъмин гашта, ҳам сатҳи зиндагии худро беҳтар гардониданд ва ҳам дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор мебошанд.
дар театри давлатии ҷавонон ба номи маҳмуҷон воҳидов кушодашавии мавсими 50-уми театрӣ баргузор гардид. аҳли ҳунари театр дар нахустин рӯзи мавсими навбатӣ намоишномаи гирдбодро ба маърази тамошо гузоштанд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. кушодашавии мавсими 50-уми театриро ҳунармандони театри давлатии ҷавонон ба номи маҳмуҷон воҳидов ҳамин гуна зери навои дафу доира ва рақсу бозӣ истиқбол гирифтанд. дар маросими оғози мавсими нави театрӣ масъулин ҳамаи ҳунармандону тамошобинонро ба ин санаи фархунда табрик намуданд. иброз гардид ки ҳунармандони театр дар мавсими нави театрӣ нақшаҳои зиёд доранду спектаклҳои навро ҳам барои тамошобинони хурдсол ва ҳам калонсолон дар жанрҳои гуногун ба саҳна хоҳанд гузошт. сипас ба муносибати кушодашавии мавсими нави театрӣ ҳунармандони театр намоишномаи гирдбоди Нуртабаровро ки бо таҳияи ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Шавкат Халилов ва коргардон Нозим Меликов рӯи саҳна омадааст манзури тамошобинон гардониданд. саҳнаи мазкур аз таърих ва фарҳанги тоҷик ва саҳми устод Айнӣ дар рушду фарҳанги адабиёти тоҷик қисса мекунад. дар намоиш ҷонбозиҳои устод Айнӣ барои ҳастии забону фарҳанги миллати тоҷик инъикос ёфта буд. яъне дар ин намоишнома ҳам адолат дида мешуду ҳам густариши фарҳангу ҳастии забону адабиёти тоҷик. мавсими театрии худро боз мекунанд ки ин дар арафаи 50-солагии театри давлатии ҷавонон ва ҳамзамон дар арафаи ё худ дар силсила чорабиниҳое ки оиди ҷашни бисёрам пуршукӯҳи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонамон ки сартосари кишвар бо як шубошомад, яъне ин ҷашни бисёр ҳам таърихиро ҷашн гирифтанд, яъне бо намоишномаи гирдбод аз рӯи асари яке аз нависандаҳои бисёр ҳам маҳбуб ва шинохтаи кишварамон Нур Табаров ва ҳамзамон ҳунарпеша Абдулмумин Шарифӣ пешкаши тамошобинон мегардонанд. ин спектакл дар бораи ҳаёту фаъолияти устод Садриддин Айнӣ мебошад. дар ҳақиқат спектакл бисёр замонавӣ монда шудааст аз ҷиҳати саҳнавӣ, аз ҷиҳати декоратсия, аз ҷиҳати бозӣ, аз ҷиҳати сару либос, аз ҳамааш як навигарӣ аст. албатта ин ба ин тарз масалан гузоштани намоишнома дар бораи Садриддин Айнӣ дар ҷумҳурии мо аввалин бор аст ва гумон мекунам ки ин ба ҳамаи тамошобинон ба тамошобинони кулли ҷумҳуриямон маъқул мешавад. дар намоишномаи гирдбод ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Тағоимурод Розиқов дар нақши асосӣ яъне Садриддин Айнӣ нақшофарӣ кардааст ки аз ҷониби бинанда бо хушнудӣ қабул гардид. нақшофарон дар ин намоишнома бо тамоми маҳорати баланди касбият кӯшиш карданд ки ҳодиса ва ҳасосиятҳои замонро ки дар қисса ғунҷоиш ёфтанд ба тамошобин расонанд. бино ба иттилои масъулин дар мавсими нав ҳунармандону кормандони театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмуҷон Воҳидов нақша доранд бо намоишу саҳнаҳои ҷолибу диданӣ рӯи саҳна нақшофарӣ намоянд. дар доираи мавсими нави театрӣ дар театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ду рақси балет Павана Мавра ва Кармен Свита манзури тамошобинон карда шуд. намоишномаҳои мазкурро аҳли ҳунар бо санъати баланд омодаву манзури онҳое карданд ки ба тамошои балет омада буданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. 81-мин мавсими театриро театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо иҷроиши ду балет Павана Мавра ва Кармен Свита оғоз кард. аҳли ҳунар пас аз истироҳат бо нерӯи тозаву маҳорати хос ин намоишномаҳоро манзури тамошобинон карданд ва ҳамин гуна аз нақшаҳои минбаъдаи худ барои мавсими имсола иттилоъ доданд. ҳадаф барои таҳяву пешниҳоди намоишномаҳои наву диданӣ хеле зиёданд ва давоми сол дӯстдорони театр аз онҳо бохабар шуда метавонанд. намоишномаҳои имрӯзаи Павана Мавра ва Кармен Свита асосан бо ҷалби ҳунармандони ҷавони театр омода гардидаву пешниҳод карда шуд. тибқи иттилои фарҳангшиносон дар санъати балет Павана Мавра ва Кармен Свита аз шумораи намоишномаҳои душвору баландмазмун буда аз ҳунарманд маҳорати хоса иҷроишро тақозо мекунад, зеро ҳам намоишнома муосир аст ва ҳам рақси муосири балетро аз онҳое ки рӯи саҳна мебароянд тақозо менамояд. ба ин душворӣ нигоҳ накарда ҳунармандони тоҷик тавонистанд бо тамоми нозукӣ нақшҳои доштаашонро иҷро ва ҳадафу мақсади намоишномаҳои балетро ба тамошобинон расонанд. барои тамошои балет дар мавсими нав тамошобинони зиёд омаданд ва ҳунарнамои кормандони театрро бо таваҷҷӯҳи хоса тамошо кардаву баҳои баланд доданд. ҳамин гуна давоми мавсими имсола дигар намоишномаҳои ҷолибу диданӣ ба нақша гирифта шудааст ки давоми сол пешниҳоди тамошобинон карда мешавад. бинандагони азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. то дидори оянда, сеҳатманду пирӯз бошед.